Короче, гушка, сали мама навхид кардам, талант дорам, таланти репери. Барам ха ҷурай ман агар бошӣ, репи аввал гуш. Ман нафаҳмидам, ту як студенти бариқ бо репер шидани? Ҳо. Ту фақат гуш кӣ, репа маъқул нашуд, ман кӯч. Хай гӯш кардистем. ман тура мехом, ту мара мехоҳӣ, мекунем бо ҳам. Нашидӣ чота? Чи ай лавкашон, ман тура ягон чӣ пурсидам, чоска даранги занависка? Соз гавзан? Зинук. Нее? Зинук табиги гуфтаесам, намефаҳмӣ сарат ранги ганте? Қурбон ором ша. Оха ай кунаби ка гуфтам, ман даи хондам. Хай майли мада маъқул шуд. Серьёзно? Ҳа. Шӯхӣ дорӣ ту? Чени медонӣ ки? Чени ки? Бигӯ муд. Бугу, конечно. Чени қадами Қурбон. Бигӣ усмо, тавоз мегирам? Хай ҳамихе, Охи чо кунам?